Ассалому алайкум, бародарои ҷон, ҳама каса созои хубе. Якдонаги лайка мечахем ва дар канали мо подписаться мекунем, видеоро ба тамошо мекунем. Бародаро, чӣ хеле ки мебинен, 2 рӯз пеш 1000 рубл 168 сомон буд. Ози дина, яъне дина, бо 1000 рубл 166 сомон буд. Имрӯз, яъне ки 7-уми октябр, 1000 рубл 165 сомон. Курс яку якбора поён фаромад. Доллар 1021 сомон, евро 1004 сомон. Бародаро ҷон, лайк, подписаться ро фаромӯш накунед, фикрҳои худро дар комментария бинависед. Боқӣ сарбаланду обод бошед.